Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barlarga aziz xush omading. Xush omading Sho'rug'jon so'zi tinchi salomatingiz band. چه حال داری شروق جان؟ سلام علیکم مردم یوتیوب و علیکم سلام. خوش آمده دوستای عزیز. این کانال اپم دست شما ده. بله دیروز واسنوید کردیم کانال اپمونا. انشاءالله افیرشونا کم کم پیش میبریم برای ساعتشون جمع کردن. اپمونا خچم میامدگی است انشاءالله ما می نویسیم شما که افیر ما خچم میبیه. Так. سازن تنجین سلامتتون خوبه شروق جان؟ چی حال داری؟ دیگه افیرای من همه بیا افیرای هنر و طبیعت. Казан, привет. Привет, привет. Сейчас она зайдет. Сейчас она зайдет. Она как модератор будет, но я тут буду главный. Она как модератор зайдет сейчас она. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуh. Хуш омадед. Апай як нуқта. Ҳунар хуб ҳастен иншоалло. Шукронаи Аллоҳ хубем. Шукронаи Аллоҳ. Марина Курбанова. Добро пожаловать всем, друзья. Дай модерировать. Сейчас дам ключ. Так. Як нуқта ози шумодан ключ метем. Дирӯз ман баъди эфир клитои ҳамаро гирифта будам. Бахшиш клиторо ман через компютер гирифта будам. Ози ба ҳаматонда ключ метем. Так, Шоруқҷон силкашамон ака. Силкашамон мегӯяд шума намебиёй. Отписаться караги силкаша чӣ намонум Шоруқ? Канали манда ту барвақт подписаться карда. Эфирои манда бисёр меомаде. Шоруқҷон ба хиёлот нестай фаромӯш кардӣ? Канали ҳунар ва табиата барвақт подписаться караги. Спасибо. Да, пожалуйста, не за что. مسلمان زاده را بینگر مسلمانی حقیقی نیست با فکر جیب خودش هست با فکر یک غریب نیست. ما راه دایم نمیشنم ما فهمو مرام خبر گیرین گپ نیست. سعید کلوب. هی سعید بغدادی عزیز خوش اومدی. سازا کی تنجکی بغدادی عزیز سلامتیت خوبه؟ و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سعید جان خوش اومدی. دورای وطن ما. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بختیار خجام خوش اومدی. سلام علیکم و علیکم السلام. پنجم لایک. زنده باشه. رحمت کلام برداره عزیز.
Видишь, Ава, э, у меня тигр. Так, когда Ава поменяется, она мигает Ава. Я ничего не понимаю, о чем вы пишете, Марина Курбанова. Курбатова. Извиняюсь. Тиладода, салом. Тиладода, салом, салом. Шомаден. Шомаден, Акаджон, добро пожаловать. Я надеюсь, Тиладода мне узнал. От голоса, наверное, узнал, кто я. Так, Бахтиёр Хиджама, клитентона ёки не? Амҷадин? Чё-то шинос тофтести. Ман, конечно, шинос метаву. Ман канали Ҳунар ва табиатм, бародари азиз. Созаки Тенҷаки Саидҷон, саломатит хуба? Клюше, маҳваш. Сейчас дам ключ. Саидҷон, клип темихи додам. Сози тинҷи дигар. Хай соҳиби канал наомадест, валӣ барои ҳамин ман магарам клип темтонам. Воҳ, кира мебинам. Кира мебинам он. Саид ключа гум мекунад. Саид ключа гум мекунад. Разборчик, хуш омадӣ, разборчик. Разборчик, клип тем шумодам. Бо яке разборда нагирим она. Магарам клип темта. Аймара махвашате. Так. Клип додум, махвашам клип додум, шумодам клип додум, Саидҷон. Это я Тиладода. Ага. Тиладода, спасибо большое, спасибо. С другого аккаунта зашел, что ли? Так, бечора да гами клит мурдай. Мия авал клит мегаи. Тилаку Буша, Тиладода, этот Махваш говорит, подписывайтесь в мой канал. Саид Кал. Саид вроде Кал нестику, ёки Кали. Кали мудорику. Саид Кал мега. Вах и Русай. Чиягане. Так, ина так, чизои муфид омад, хуш омаде. Ва алайкум ассалом. Раҳмати калом барои лайк зер кардантон. Зинда бошен. Созакен, тенҷакен, чизои муфид. Саломатитон хубай? Ассалому алайкум. Хубен тенҷен дӯстон. Бардамин, ба қуввате шукрона алло хуб ҳастем. Шумо чӣ хелен, чизои муфид? Добавить модератор. Так.
саломат бошед, акаи админ. мешава, алҳамдулиллоҳ, соз хуб, раҳмат. Худо ҳамеша соз хуб бошин, худо ҳамеша тинҷ бошин. Оилаи тоҷик дар Питер, даҳум лайк. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Зинда бошед, раҳмати калон. Аллакай 11 лайк зер кардем. Миннатдорем ай ҳамаи шумо. Раҳмати калон ай номи казан теже ҳаматонда раҳмати калон. Акаи ҳунар, омин, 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 омин. Омин, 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 ин қадар омин гуфта. Зинда бошед, зинда бошед. Чизои муфид. 6 нафар шуда аллакай дар эфир. зинда бошед. Раҳмати калон барои эфир дар ташриф оварантон. Бисёр миннатдорем, бисёр хурсандем аз ҳамаи шумо бародарону хоҳарону модарони азиз. зинда бошед. Апаи оила хуш омаден. Дар куҷоен? Наметавен. Так, чизои муфид апаи оиларо гуфтестай. оила хуш омаден. Апатҷон гуфтае ки махваш. Так, 996. Не знаю, на кого подписывался. Вот 996 уже. На кого подписывался Тиладода? Так, оилаи тоҷик дар Питер. Додарҷон, мара мегин. Так. Клиттемтона ки оилаи тоҷик дар Питер. ҳоли хай, соҳиби канал наомадестай? Магарам хай кам кам модератор шуморо дабайт кинем. Салом. Ва алайкум салом. Акаи Баҳодур хуш омадӣ. Акаҷон сози тинҷӣ? Саломатит хубай? Кору боракот хубай? Салом ба ҳама. Ва алайкум салом. Хуш омадин. Ҳама каса хуш омадин. На тебя. На меня подписывался. Спасибо большое. То есть на Казан ТЖ подписывался. Рахмат, брат, созум. Худут сози. Шукронаи Аллоҳ. Шукронаи Аллоҳ. Акаҷон созем. Алҳамдулиллоҳ, тинҷем, хубем. Так, Саидҷон гуфтае ки кам биханд охи пачақи маҳина гуфтеса. Так. Раҳмат, брат, созум гуфта акаи Баҳодур. Так, дальше. Маҳина урӯз да Тюмен раҳгум зам. Апаи оила гуфта яхандара шуда чизои муфид. Так. 9 нафар шуда бародарои азиз, бародаро, хоҳаро, модаро, хуш омаде ҳама каса. 9 нафар шуда 12 лайк аллакай зер кардин. Зинда бошин. Так, ина дили танҳо омад. Сразу зинда бошед. Дили танҳо хуш омаден. ҳозир иншоаллоҳ клид метем тона. Худо хоста бошад. Мана соҳиби клид мешем. Яке мабода клид натиятона ина дониста гида ки ютуб худаш ҳамин чизи замутид мекуна, клид наметия. 8 нафар шудагин. хуш омадин. 13 та лайк аллакай шудай. зинда бошен ҳама каса. навбаҳори дилкушои дилнавозам модарам, қуввати ҷону дилу ақли расоям модарам. навбаҳори дилкушои дилнавозам модарам, қуввати ҷону дилу ақли расоям модарам. аллаҳои фораму панду насиҳатҳои ту, аллаҳои фораму панду насиҳатҳои ту, шуд суруди зиндагӣ бо бақоям модарам, шуд суруди зиндагӣ бо бақоям модарам, модарам.
مادرم جان مادر. زنده باشین مادرای عزیز، بحر شما بود، زنده باشین. так модари азиз мо ҳамаи шуморо дӯст медорем, зинда бошед. так бобои баҳодур, нишон додум ку куҷо карочи жалбора дидана фаҳмо. так ҳама каса хуш омадем. так ва алайкум ассалом. дили танҳо, хуш омадем дили танҳо. салом ба халқи заҳматкаш эфир, ҳама каса созин, халқи заҳматкаши эфир, ҳама каса созин. шукронаи алло. дили танҳо хуш омадем. так далши мерем. бобои баҳодур хуш бошед, гуфтаи чизои муфид. ман надидум набераи бобош. надидум набераи бобош. акаи ҳунар чӣ навигариҳо? ҳеҷ навигариам нестай, бовар кунед. хай ака навигарӣ ҳамин ки ҳамин моҳӣ хӯрда гаштем, чӣ кор мекунем дига? оли бегоҳ агар дар канали худам эфир кунем иншоаллоҳ, бо шашлики ба моҳӣ мекунем иншоаллоҳ, худо хоста бошад. я бародармон видеои Домулла Акбарҷонро пахтай, Саид Азизов. так хуш бошед набераи бобош, гуфта акаи баҳодур кадомера. так иҷа дили танҳо айхандара сисидай, Саидам айхандара сисидай, чизои муфид. моам мерем агане шашликхӯрӣ. ба худо қасам, агар наздик мешиден, ҳами бовар кунед ку хушум намебиёям. моҳиро чанд рӯз қапидаги ман моҳиёра куштум, тозашон кардам. гӯем хушум намебиёяд ки хезим авай ё як бирён кунем ё ки як шашлик кунем. хай дирӯз ҳамин як кило гӯшти гов буд, авай гирифтем шашлик кардем. гӯем бега эфирда шашлик кардем, 5 шампур шашлик шид, 800 грамм гӯшт. гӯем 5 шампур шашлик шид. лекин хай бега хӯрдум, саҳар хӯрдум. и қакш мондай бо камтарак як десек сокакш мондай бо мехмуша тамом мешавад. инам таре некем ман худам тоқа зиндагӣ мекунам. камтараки хеле сари қоқи хилот хӯрдани хеле неинтерес най. вообще лаззати ҳамин хӯрока соз намефаҳмем, бовар кун. бисёрӣ бошӣ ки баъд бисёрӣ ба чақчақи гӯем ба вақти худ шинихӯрӣ хел вообще лаззатше намефаҳмем. бовар кунӣ ҳамин гули чизеро мехӯрӣ, и ғариби ҳамин намешада. бародари азиз, ҳамин қадар мехӯрӣ, ҳамин лаззати ҳамин хӯрок дар назарат намегӣ ки хӯрок хӯрдесам, мегӣ ки каҳ хӯрдесам. бовар кунед. ин ҳамин хӯрок мехӯрӣ, ин ҳамин чизои болаззат намегирем, чизои болаззат мехӯрем. ина хай бовар кунед, хай инамҷода ям любой чизро мехӯрӣ. бананша, ангурша, мисол қандша, конфетша, мисол ҳамаша мехӯрӣ. лаззатша намефаҳмӣ. бовар кунед бародари азиз, ҳамин ғариби як чие ки дар ҳамон хона мисол дар бари падару модар бошӣ, дар бари зану фарзанд бошӣ, як бурда нони хӯрдагӣ ҳамин ошид мекунад. дар инҷа ҳам қадар мехӯрӣ, гули чизеро мехӯрӣ, лекин лаззати ҳамин хӯрока намефаҳмӣ ки чӣ хӯрдесам. фақат ҳамин тасаввур кун ки каҳ хӯрдесам, тамом. инам тариб.
بسیاری فقط شوربای بله بله درست گفتین. همه چی شده، همه مثال فرق نداره. ششلیک لوبای خوراک ما همه در یک چیز میگیریم که یک ظرف در میگیریم، مثال خود طبق مثال خود یکم کرسانه میگیریم میمونیم خوردن میگیریم، مثال یا که آش سلافانی میکنیم در همین روی سلافان میریزیم شد پنجلکش کرده خوردن میگیریم. چیکار میکنیم؟ دست بسیاری گل گل لذتش دیگه آخه. این هم خیلی دوستای عزیز. ما موهیگیری را نغز میبینم، نیکی خوردن توزه کنیشه نمیفونم. نه خوردن اکه خوردنش ممکن خوردنش هم نغز میبینی، توزه کنیش بسیار آدم ها نغز نمیبینن توزه کنیش هم. نیکی من اکه چخه گونتا همی زوقکی میرم موی قپی، من موهی را بسیار وقت در همون لوی دایره وقتی که من قپیدم بسیاری وقت همون جاش را توزه شون میکنم. ای خیلی وقتی که من زنده قپیدم زنده آوردم گفتم من شما در مثال چکنم نشوندم برای همین زنده آوردم شونه در گویم ستکاک در زنده آوردم شونه در سطل گرفتیم شونه که شما در نشوندم که موهی را بینی تاکی نمی خیلی. ای خیلی ما در همون لوی دایره قپیدم مثال سراز توزه شون میکنیم با خونه میبیه مثال بیفرشده خشد نمیبیه بعد توزه کنیم. لیکن یک چی حلاوت میبریده همین یک کیفیت داره همین موهیگیری که باور کنین یک لامکر هم داره. اگر همین نروی یک دفعه قپی اوجه کسلش میقفت تمام زرازیت کشیدی بعد دیگه میگی که رفتن گیریم چقدر ذوقی زور داره. من ای سینی 6 سالگیم همین لوی دایره دا گویم کلام شدگیم همین سینی 6 سالگیم فقط موی قپی را شروع کردگیم ای سینی 6 سالگیم. ای خیل خورترک هم بودم بخیال ماسته اماکیون موی قپی میرفتن قطعی هوای گویم میرفتم من گویم خالتا قپک شون بودم. خوش آمدی صدای فرام، خوش آمدی و علیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم گفتایی که صدای فرام زنده باشی. صدای فرام بو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تقدیر وطن ما فاتیری بیروان میکنم. زنده باشی فاتیری بیروان. فاتیری کوراکی میگن و دوستی عزیز فاتیری بیروان فاتیری کوراکی میشه. هم فاتیری کوراکی را میکنی بعد همین طبق داد کروچی همین گویم شکروی عبیشنی بیچی فورتا مثال به جروغات و به چکا او میریزش کاوتر ریزه میکنی یا الدراز گیردوش میکنی کروچی خودش میشه شکرو. پامیدور بودرینگ ریزه میکنی ابولا شکرو بو کاشنیش قطی خودش میشه قرطا اوزه. بعد تو میتایی زدن نگیری. لیکن کم ترک همی شکرها کم ترک زلال داره همی جلود کده بسیاری ما اهمیت نمیتیم همی شکرها و هده میخوریم لکده بسیاری ما اهمیت نمیتیم همی شکرها و هده میخوریم لذت زور داره لیکن کم ترک همی جلود کده زلال داره. کوشش کنی که مثال وقتی همی شکرها و خوردن ده کروچ درابیلکا قدی دندونا قدی خوش رو مایده کنین خوراکا بقرد کنین که جلود کده زور نبیه با ای شکرها و قروتا بزرگای. بله خواهی که همه زورای نکیم هر یک تجده هسته. مثال بعضی برادرهایی که مثال فتیری کوراکی قطعی به مثال همی آوی خالی قطعی گویم همی کاوتشه ریزه میکنن. خواهی ای زور اومد هسته میکنن مثال نیست دسترس کردن نمیتونن همی چکه و جیروغاتا مثال نیست هم وریانت نباشه میشه کرده. ای خیلی بعضی آدما واریانتش هست اینه که نغز نمیبینن چکه و جیروغات قطعی کردن با قروتا. و اصلا قروتا میگیم قروتا همی قروتا زمستان میکنن بسیار وقتا قروت سخت شدگی که قروتا میگیرن آب میکنن برای همین نزوانش قروتا موندگی هم. قروتا مثال تابستانو جمع میکنی
кулла мекунӣ, қоқ мекунӣ мисол, чӣ хеле дар Бадахшону мисол тарафҳои ҳамин кӯҳистониёда мекунанд ин корора. баъзе ҳамин деҳота зиндагӣ мекардагиҳо мекунанд хеле наздикии шаҳр. дар ин хел кӯҳистонда мисол қурута ки ҷамъ мекунанд, ба бозор мебиёранд, фурӯхтан мегиранд. инами хеле дӯстои азиз, зарар мекардак ҳоли савзаи тори не дӯсти азиз, ман ина дар назар надорум. ман дар назар дорум ки вақте ки мисол жӯлудкада осеб мебиёра, баъд аксарияти мо жӯлудка мегӯем. ман ба чӣ мақсад гуфтам ки ҳамин меъдаи инсонда гӯем залал дорад. вақте ки мисол фатири кӯракӣ айвай фатир мисол камтар сахтай. ту мисол фатир норасидай, мисол ту ҳам мешӯриша, мисол мухпар мезаниша, мепазиша, аллакай мегирӣ, уже шакарова қуртова карданаш мегирӣ. ман ба ин мақсад гуфтам ки фатир мисол чия камтар сахтай, мисол ҳам вақти хӯрданда камтарак хушрӯ хоида ҳазм, ҳамин хушрӯ ҳазм, барои хушрӯ ҳазм кардани меъда, барои ҳамин хушрӯ хоидан дар хӯрока. ин хел хай ман хеле ҳодисаҳоро бисёр дидагим бародарои азиз. вақте ки мисол дар баъдисоҳо ҳамин гӯем табобатхонаҳода чӣ мекардем, практика мегузаштем давраҳои ҳамин студентида. меомадан бисёрш меомадан ҳам сразу с кори меовардакшона. бисёршон ҳамин шакарово хӯрдагӣ, карочи шакарово тез мехӯранд, жӯлудка приступ мегирад. гастрит дошта боша моментально приступш мегирад. приступи ҳамин меъда қати меоварданшона, баъд маҷбур мешуданд ё ки чӣ шланг монда, ҳамин хеле чӣ мекарданшона, ё ки дигар роҳҳо дошт, баъд мешуштанд, ё ки ягон дору пору медоданд, чанд рӯза дар больница хоб мерафтанд айрӯи як шакарови хӯрдагишон. баъд бисёр вақт меомад грил хӯрдагиҳо, инами жарини бисёр бозалал дорад. дӯстони азиз, грил хӯрдагиҳо бисёр меомаданд. ҳамин кури грилла мехӯрданд, яке буро ҳамин навси баъд балои ҷон гуфта мехӯрданд, баъд меъдада бисёр залал мекунанд. так бидавем ки фатир хунук нашавад. бале бародари азиз, шаурма залал дорад. шаурма залал дорад бародари азиз. медонед чӣ залал дорад? ҳамин гӯштакое ки мисол шумо мепазен, ҳамон месӯзаку аввалро сартиро ад намекунед. бисёри вақт хай ака ҳастанд, мисол мефаҳмидагиҳош ҳамон сухтагиҳошо мегиранд, як тараф мемонанд. ҳамон сухтагиҳоро агар мисол нофаҳмида мисол реза мекунед, дар даруни ҳамин шаурма мебиёяку, ҳамон сухтагӣ дар он меъда залал мекунад. сухтагӣ ҳамин нафарое ки гастрит доранд, моментально жӯлудкашон дард пайдо мекунад. бухон сообщении мара. так мебахшӣ бародарои азиз, ман журналистида хондагӣ нестам, лекин хайоли чӣ кам мехонам. бахшиш, ман вақте ки ман админи канали ҳунар ва табиатам. ҳамин агар нафарое ки мана донем, ман то гапи хидма бародарои азиз гап назанам, бовар кунем, ман ягон сообщениро намехонам. барои ҳамин хафа нашавед дӯстои азиз, хафа нашавед. иншоалло мехонем. так, алло, гӯш кардесам, ина рон гап занед. нависонед, мехонам. дурай ватан. так, мегӯм чӣ кор мекунӣ дар канали ин апашка? ман канали апашкара дизидам, карочи канали апашкара дизидам, аккаунтшо просто ҳамахи набират кардам, дизидам. ин канал айман шуд дига. апашка тамом, бо як канали дига ҳуй мекунам. инам хеле дӯсти азиз. так, хай аки апашкара ҳамун гӯем, ин апашка обуначии канали мо буд, обуначии каналҳои ҳамаи шумо буд. ҳамин апашкара моон гуфтем ки апаҷон, ин қадар дар шабакаи ютуб мебиёен, мисол моро дастгирӣ мекунен, як канал кушоен. ҳамин канала иншоалло бо ҳамин гӯем кӯмаки мо якҷоя бо ҳамроҳи шавҳараш чӣ кардем, занг задем,
канала кушодем иншоалло. Канала кушодем. Ина алҳамдулиллоҳ канал шудаги уже 1000 обуначӣ дора қариб. Мина пешравиҳо шудеста. Бо ҳам катбонугӣ карда мисол навор гирифта нишон медиҳад шояд ягон нафаре. Ман шахсан худам чанд гӯем тайёр кардани чанд блюдара, чанд намуди хӯрока канали Апамон ёд гирифтам. Шахсан ман худам. Дигароро намедонам, лекин бисёр инем хеле каналҳо бисёр канали полезнанд. Ҳами як гӯем як фоидаи мисол ба ҳами ҷомеа мерасонад. Як духтарак мисол медуроя шояд нав шавҳар кардаги ягон намуди хӯрока карда пухта наметавонад. Нигоҳ мекунад ки Апам хӯрок пухтеса дар интернет расм мегирад через интернет как готовится, чӣ хел тайёр мекунад. Деги тавақа мемонаву реза карда кабутиёш тайёр мекунад. Авқати хӯрока гӯем тайёр кардан мегирад. Бисёр хуб мешавад. И админ братишкаи Исмат Айчи хонем дигаша. Зинда боши акаи баҳодур. Так, инам хеле дӯстои азиз. Канала шӯхӣ кардам, канала дизидагӣ нестам. Мисол чӣ мекунем? Дастгирӣ мекунем Апамона. Дастгирӣ мекунем ки ключ бутӣ ключ додагӣ метавонам. Ман моментально шумода ключ додам. Так. Дастгирӣ мекунем ки иншоаллоҳ соатоша буд кунад. Мисол 1000 уже аллакай наздик омадаги. 1000 шуда буд, бо гашта бо минус шуд подписчикош меша иншоаллоҳ майда бо 1000. Шояд шудаги боша, барои ки ман надромадам надидам. Так, чизои муфид созен. Тенҷен гуфтай UF. Так, кадомеда ключ дар корай? Гап зане иншоаллоҳ ключ метавонам. Админ ҳози асри 21 ҳози ҳамаи духтаро аймаву туда не хатои калон карде. Хатои ганда калон карде ки добрий ден. Бисёр хатои калон анами гуфтагитон ганда хатои калон карде. Медони барои чӣ? Вақте ки оиладор мешан ҳозир нигоҳ кунен, ман шумода мефаҳмонам аксарияти ҳами аз оилашон ҷудо мешудагӣ бисёртарги айрӯи ҳами бародаро, модарои азиз, хоҳарои азиз, ман ҳақиқата мегӯм, бисёр айрӯи ҳами хӯрока наметонистагӣ, намепухтагишон оилаҳо бисёр ҷудо шудастанд. Бовар кунен, ин ҳақиқат аст. Як кору гири хонара карда наметавонанд, ина бояд ёд гиранд. Ҳами занҳо ин хафа нашавед. Мисол ҳама мардода мисол дахолат дора. Вақте ки зан гирифтен ё ки шавҳар карден, мисол пеш аз шавҳар кардан, мисол якум тайёрӣ дидан дар корае ки кору бори зиндагиро тонистан дар корае. То говҷӯшиша ҳатто мисол хай ҳаста меша маврудое ки гӯем ай домо мисол ай домода зиндагӣ кунад, ҳаминҷо оиладор мешӣ. Баъд нафаре ки мега ки ман зан гирифтам, занам гов ҷӯшида наметавонам. Охир зан гирифтӣ, вай дар дом зиндагӣ мекунад. Вай чӣ хел ту да говои шуморо биёя ҷӯша? Вай дар балконшон гов нигоҳ намекард ку охир. Ёд доште анаки чем мисол гапшунав карданша ёд доште занта говҷӯширо ёд доште. Вақте ки кору гири хонаро наметавонам. Кори гири хонатона нишонте, рафтори оилатона фаҳмонша ки чӣ гуна рафтор доранд. Баъд нехе зиндагӣ тенҷ беша, на ин ки таи лағату таи шатамони занава баъд сариштаи айрӯи як кора натонистанаш. Ин ҳақиқат ай бародарои азиз. хай меша одам бояд ақли мисол ақли хиша кор фарма прежде чем мисол дар зиндагӣ мисол оиладор шуданда якум тайёрӣ дидан дар корай. баъдан бистум лайк казан хуш омадӣ худоҷон. ҳама ҷиҳата тайёрӣ дидан дар кораю, баъдан оиладор шудан дар корай. инами хеле дӯстои азиз, бо хафа нашавед. Ман мисол чизе ҳаста, чизе дидагием дар ҳақиқат, мисол медонам, гап мезанам. Так,
ин админ созай бай нақлкуниро чиқари нақлкуниро беҳтарин бурад ба админ худут зан дорӣ? Бале, ман зан дорам, гӯем соҳиби 3 фарзандам, шукронаи Аллоҳ. ман худам оиладор ҳастам, соҳиби 3 фарзандам. Инам хеле дӯстои азиз. 2 духтару 1 бача дорам. Худо хуш омадӣ. Худо ина бародари азиз админи канал омад. Бо гумон накуне ки ман канали апамона дизидагим. Ман ин канала карочи айрак ёфтам. гирифтам дами компютерам ҷош кардам карочи. Канал так шо ман дизидаги нестам. Так, ключ мада буте акаи ҳунар. Так, қиссаҳои исломӣ иншоаллоҳ ина соҳиби канал омад. ҳозир худшон ключ метиҳанд. Так, хай ман шумо да ина ключ гуфтем, ключ метиҳанд дӯсти азиз. қиссаҳои исломӣ ина апамон омад, иншоаллоҳ худаш ключ метиҳанд. Янга метона ягон чи пухтупаза. хай хулоса нақлтон кунам. хай духтари шаҳрӣ буд. манам мисол оиладор шудам бародарои азиз. хай 17 сола буд гирифта будмиша. хулоса хай нами хеле буд мисол коргири хонамона мисол чӣ фаҳмонам тона. худам хай мисол апа мисол барвақт оиладор шудагӣ буд. ман дига коргири хонада худам гӯем чи духтари калони хона гӯем худам будам. ҳамаи коргири хонаро мисол метонистем. вақте ки мисол оиладор шудем, дидем ки мисол ягон коро наметонаш, хай метонист, ака намегум наметонист. ягон коре ки наметонист ман нишонаш медодам. на ин ки мисол зана гирию ту коро наметони таи шатау лагат муниша. не, баръакс. кора ёд доште зиндагӣ динехи ширин мегзара, рафтан мегира. баъд савремени дига ина кору зиндагиро дига ёд гирифтагиай. ҳозир дига хушномаашам ягон тарафам рава меҳмонӣ, дига уже бе ташвиш мера мисол меҳмониша карда рафтан мегира. медона ки келиш кору гири хонаша карда метонаяд, исусуша дида метона. инами хел бародарои азиз вақте ки оиладор шудем, ман мисол шахсан мисол худам ҳами хел чӣ кардагӣ мисол ай дидагим ҳами чиёро мефаҳмонам тона бародарои азиз. дидагим не толка мисол дар зиндагии худам дидагим, дар зиндагӣ мисол дига одамонам дидагим ки айрӯи ҳами кору гири хонаро наметонистагӣ, ягон чи пухтупаза наметонистагӣ, заношоно мезананд, сар метиҳанд, мезананд, лағатшаб мекунанд. охир ҳаминам зиндагӣ шуд бародаро. ҳамаш ина айрӯи нами хеле бародарои азиз бовар кунед. худо раҳмат барои дастгирии мана камтар мазам гирехтай. ҳила менависам илтимос меҳмонора хушомадин кунен. гап неста. меҳмоно ҳаматон хушомаде. айноми казантеже зинда бошен. инами хеле бародаро, модарои азиз, хоҳарои азиз, бародарои азиз, инами хеле кору бори зиндагӣ. Так, раҳмат ба падару додари так бестози додари баранда. худованд ҳамаи писарора мисли шумо ба фаҳм гардонад. Так, бале. баъде ки мо ҳоли як чиз дигара гӯм тона бародаро гӯш кунед. бародаро ҳаматонда касатса дора. вақте ки мо мехезем мисол як кори хонада мисол чӣ мекунем, зана мисол ёрдам мекунем, ин суннати паёнбарай. ба як нафар мебиёта занкалон мегӯта. ҳами ягонтатон ба фикру хай аксариятон ҳастай мисол занотон ҳаматон мисол айхтон майдаанд. вақте ки мисол бисёртон занкалон мегӯянд шумо рӯ афтода мешен, гав зада наметонед.
ҳами хеле одамо да ответе ки ҳо ман айзанам калону ба ки нафаҳмед ба гӯ ки суннати пайғомбара ман чӣ кардестам иҷро кардестам. Ин як гапои фаҷ мегӯянд занкалон чумот кард охи пага занад ки касал шуд баъд ки намебиёри зани ҳамсояро мебиёри ки манда нон пас ё ки ягон кас дигара мебиёри кори гири хонаро мурда маҷбури кунӣ ба админ буратҷон гов ҷӯшидагӣ конечно гов ҷӯшидагиам бузам ҷӯшидагиам ҳамин чӣ коре дар ҳамин зиндагӣ нестае ки ман кардагӣ набошам бародари азиз. инаме хеле бародари азиз якум дафъи гов ҷӯшидагиам короче сатила хай қапидагиам ба зоном сатила қапидагиам гов ҷӯшидестам шир ба ҷои дастати реса та танои худам чорша додеста. Якум бор хай камтар мушкил буд ба оста баъд ёд гирифтем короче уқа коре неста бародари азиз ҳами ҳаракат кунӣ баракатша аллоҳ метия. барои мо бародари азиз ягон мушкилӣ надора ягон ҷои айбшам неста дӯстои азиз. баъзе бародаро рӯафтода мешаванд як мисол об дар кораи хонада сатила мегирӣ об да мерӣ занкалон об кашидасӣ охи зан тароӣ мекунӣ 2 рӯз пас гирдош ай сариш мемона рӯдош ай даҳаниш мебиёяд чӣ дар корайта зани солим дар кор боша хе кори хонада ёрдамаш кун вақте ки даҳамиҷаи баъд зан ай гуфта ка ғулом мехези кор мефармониша. зинда боше бародари азиз зинда бошен миннатдорум ай ҳаматон. хайнами хеле зиндагӣ ҳаминай бародаро зиндагӣ ҳаминай барои ҳамин як хелтон мисол беақлӣ накунен ай рӯи мисол кору гири зиндагиро наметавона зан гуфта зана таи шатаву лағат намонен зана кора ёд тиҳин мисол нишонаш диҳен хеза ёрдамаш кунен. инам хеле дӯстои азиз баръакс занкалон мегӯян хеле гапҳоро дига як тараф монед ин суннати пайғомбарай суннати пайғомбармон расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламай. барои ҳамин ягон ҷои айбиздош нестай чӣ корера метонен хо хона руфта метонен хо курпа ҷамъ карда метонен хо об кашида метонен хо хӯрок пухта метонен тамоми кор ҳамин як марда мегӯянд 40 ҳунар камай ин дар ҳақиқат ростай камай як марда 40 ҳунар мард бояд ҳамакора бошад. бешӯхӣ айхандара куштимон дода аҳсан кошки хай охи ин ҷои хандаш неста дӯстои азиз ҷои хандашам некем хай хандаоварай мисол баъзе мисол суханомо хандаоварай некем ба ҳар ҳол манам духтари шаҳрӣ будам так бахшиш бародаро ман рози стоп мекунам манам духтари шаҳрӣ будам дар деҳа шавҳар кардагиам ростӣ ҳеҷ чизро наметонистам гова медидам мегурехтам так алҳамдулиллоҳ ҳозир ай уҳдаи ҳамаш мебурам алҳамдулиллоҳ. ина зинда бошен ҳамин ҳаракат ки кардем иншоаллоҳ апои азиз хоҳарои азиз модарои азиз бародарои азиз ҳамин ҳаракат ки кардем ҳамаи кор мисол аз ҳаракат кардан мисол баракатша меёвад иншоаллоҳ. админ маладес ёрдам кун фоидаша мебинӣ. хай мо ёрдам карагем фоидаша дидагем ки гуфтестем агар фоидаша ки намедидем мегуфтум тона ки ман баръакс мегуфтум ки бародаро ягон гурам кӯмак накунен занакора лағатшаб шон кунен таи шатамо нешона хелишон кунен охиришон не баръакс бародари азиз баръакс ман гуфтестам ки кӯмак кунем мисол оилаотонам. так ман хурд будем баъд мисол апаму хоҳарму мисол худам ҳамин кору гири хонара тақсим мекардем як тамон хонара меруфтем
як тамон кӯсао табақа мешустем, яктаи дигамон мисол ҳавлиёро мисол мерӯфтем. Инами хеле кору-бори зиндагиро мисол ба якдигарфаҳмӣ гӯем мекардем. Акаи админ силкамон. Так, ина хуш омадӣ устоди азиз. Ина устоди азиз ба фикрам нав дуромаден. Салом, рӯз бахайр. устоди азиз зинда бошен. устоди азиз бовар кунед ҳамин дирӯз дар пахши мустақими шумо, дар барномаи шумо бисёр бовар кунед ҳамин як кайфияте буд манда ки ҳамин 4 сих шашлика гӯем ҳамин хел хурдум хабар нашудум як сихи дигааш монда дар ҳамин эфири шумо 4 сих шашлика ман хурдум. Бале нав дар омадам. ҳаловат бурдум дар эфиртон. Лекин ягон саволтон ягон савол ҷавоб да ягон ташта мисол ҷавоб надодум, барое ки якум бор будак эфири шумода. Ман фақат хостум фаҳмум мавзӯъ чияй, чӣ мисол саволу ҷавоб меша, дар бораи чӣ меша. Ман как камерачӣ борем гӯем, наворбардор борем шиштем мисол эфири шумода ҳаловат бурдем. Миннатдорем устоди азиз. бисёр барномаҳои хуб доштем. Ман мисол қонеъ шудум ба таърифҳое ки бародару модару апо хоҳаро таъриф карданд ки шумо як маротиб ҳамн эфири ҳамн устоди азиз дароен. баъд ман чиз баъзе эфирҳода мисол медурам кам михе шеър қофиябандӣ карда менависам. баъд мана хулоса намедонам як нуқта буд ё чизҳои муфид буд. Мана ҳавоё ба фикрам гуфтанд ки камтар мисол савод дорӣ ҳамн кам эфириҳои ҳамн устоди азиз монрав. баъд карочи фикр кардам кӯшиш кардам ҳамин қадар равам. Инами алҳамдулилло худо розӣ будааст. ба розигии Аллоҳ ҳамин дирӯз эфири шумо дуромадем. устоди азиз бисёр миннатдорем. Зинда боше устоди азиз. Лекин бисёр аколи ман нав савол ҷавоб шуда дуромадам. ҳоли забон омӯзиш да надуромадам. ҳоли бо забон омӯзиш да дуром мумкин пуштағилак равам, мумкин дига ҳамн фақат эфирои шумо дуром. Ина хеле мумкин замино да хоглута кунам дига ки ман ягон забону айхид мекунам. зинда боше устоди азиз. саломату сарбаланд бошед. миннатдорем устоди азиз. Так, бахшиш бародари азиз, ман бисёри сообщениётонро намехонам. хай шумо медонед ки ман канали ҳунар ва табиатам то гапи хидма гав назанам. ман ягон комментария намехонам. комментариро пропускатора карда рафтан мегирам. хай ҳоли шояд иҷодам ако омӯхта шавен. ман иҷодам намехонам эфирда эфири хидм як тараф мондагӣ эфири ападам дига намехонам ягон тутуна. бахшиш мепурсам ки пропускат мекунам нависонданотона. так, саломат сарбаланд бошед. так, иҷода кадом рост дурай ватан гуфта. так, далши рафт нависондан гире. хуш омадед ҳаматон. ҳама каса хуш омаден. 10 нафарин дар эфир 23 та лайк аллакай зер кардин. миннатдорем. миннатдории худмонро аз тани апаи казан баён мекунем ба ҳамаи шумо дӯстои азиз. зиндаву саломат бошен ба дастгиритон. так, одамҳои даркориро аз афташ мехонед, аз ҳамаро не дӯсте ки Гулҷаҳон Шарипова апаи азиз, модари азиз, не одамҳои даркорӣ не. ман ҳамин кадомеш мисол навиштагиаш чӣ боша хондан мегирам. ман ихе камтарак канали ҳамин ҳунар ва табиатда аҳамиятиен дуроен шумо канали манда ҳамашон медонанд ки ман то гапи хидма гап назанам намехонам комментариро. барои ҳамин дӯстои азиз хафа нашавед, рӯафтода нашавед. так, обод бошӣ. худо кам бихон. бале кам мехонам. так, кадоме касалай гав занед ман хондантон мегирам. дӯстони азиз зинда бошед. миннатдорем аз ҳаматон. так, далши мерем. так, дигаша мехонем. гуфти
исмат дигаша мехоне гуфти исмат намедонам ҳамн исмат қатиман хеле баробар кардасе ва бодша ба ҳамн худаш бара лекин бародари хеле тенҷаями мулоим гав мезана навроша хелеша дидагӣ лайка ба банан заневу ба ҳама чӣ мега лекин ҳар як кас мисол хислати худша дорад. дӯстои азиз, барои ҳамин хафа нашавем. дӯстони азиз, аз мо хафа нашавем. Так, бародарои азиз, шумо агар забономӯзӣ хоҳед, ина ман тавсия метем, канали бисёр беҳтаринай. Неки ман ҳамин қажда афсӯс мехӯрам ки чӯва ин гуна шабакаҳо, чӯва ин гуна барномаҳо то ба ҳол ӯ каналда бояд ку бародарои азиз ҳазорҳо нафар бояд дуроянд илмомӯзӣ. Баръакс ҷое ки баҳс рафтесай, ҷое ки ҳақорату дашном рафтесай, против як нафари дига суҳбат рафтесай, ана ӯ шабакаҳоро мо нағз мебинем. чӯва ин хеле бародарои азиз ки чӯва мо ин гуна барномаҳода намедуроем, забономӯзӣ инами дунёи забонҳо барои чӣ мо намедуроем ҳамихели каналода гӯем обуна намешем, намедуроем дастгирӣ намекунем. бародарои азиз, ҳама каса мо бояд дуроем инами хели шабакаҳоро бояд дастгирӣ кунем ки ин ба манфиати моа, ин ба фоидаи моа. дӯстони азиз, барои чӣ мо намедуроем инами хели каналода. ман дирӯз дуромадам 24 ё 23 нафара даифӣ. вақте ки медурои суҳбат дар бораи ягон ҳақорати дашном, ягон каса дашном кардаиса, ин фарз кардем канали бародар тиҷӣ ё ки инстаграмашда медурои миллион 2-3 ҳазор нафар медуранд, то 7 ҳазор нафара медуроянд, фақат ҳақорати дашноми ҳамун бародара гӯш мекунанд, тамом. аиҷа баръакса ҳақорату дашнома нағз мебинанд, каналда подписатсия мекунанд ки кай и бародар бо кира ҳақорат мекарда бошад. фардо бо интизор мешаванд ки намехе нигоҳ мекунанд ки кай ту эфир мекунӣ ки кира дашном мекарда бошӣ. бародари азиз, барои чӣ қадар мо мардуми камтараки хел ҳами ақлмона кор намефармоем. бародари азиз, камтараки хел ақлу шӯрнокира кор фармондан дар кораи дидан дар кораи ки чӣ хел шабакаҳо рафтесай, чӣ гап рафтесай дар мисол шабакаҳои интернетӣ. бояд дуроем бародари азиз, дуроем дастгирӣ кунем ин гуна каналҳоро. раҳмат бародар барои дастгиритон. бародар ҳамин қадар бас аст ки ба мардум наганд ки маслиҳати пешакӣ аст. не бародари азиз, ин маслиҳати пешакӣ нестай. ман шахсан худам да мана тавсия додан, мисол ҳамин канала ман дуромадам, ман дидам. бовар кунед бародарои азиз, ин гуна каналҳоро бояд мо дастгирӣ кунем, бояд мо дастгирӣ кунем. дӯстои азиз, ман ҳоли дар шабакаи худмам гап мезанам ки чем дуромада як бародар медурояд дар шабакаи мо медурояд як дашном менависа. камтарак ба ақл шавем бародаро. дуроем чем як дашноми ами даҳани фасодтон мебурояд дашном мекунед, ё ки ами чиликои намихели бекормондатон менависа, як дашнома ба ҳамин клавиатура менависа. чем ихели нависондана хезен дуроен ин гуна эфирора, ин гуна чиз барномаҳоро дастгирӣ кунем, дуроен илмомӯзӣ кунем. ман валлоҳи қасам ман намедонистам ки устоди азиз, ман намедонистам ки то ин дараҷара чи шумо эфирҳои шумо, барномаҳои шумо то ин дараҷара ихе диққатҷалбкунанда, ихе манфиатоварай. бовар кунем, ман медонистам. мана гуфтана не ки ман шӯхӣ фаҳмидам. ман гуфтам шояд ихели фикр кардам ки просто ҳамин хел эфири гӯем ба забон, ҳамин хел эфири гӯем просто медуроӣ як эфири обичния, ягон бародари мисол ягон гӯем навшогирда. не баръакс будай. ҳамаи забона паштӣ медонад. ман дирӯз туркида ба фикрам, туркира мисол чӣ карде, дирӯз дидам туркира хушрӯ хондесе, арабира хушрӯ хондесе, ҳамин забони форсира хуб хондесе, русида, англисида, дига забоношда чӣ накардам, моли илмомӯзида медурам. иншоаллоҳ мебинам. раҳмат хоҳар. так, инам хеле дӯстони азиз, и админ ҳама тарафа шахсай, ай
моҳигирӣ бай амри маъруф гузашт. Не амри маъруф акн неу бародарои азиз мисол ҳақиқата расондестем то на баръакс ҳами эфирои худам да ман ҳам хелиюм вақте ки мисол заводитим ки карде барои ҳамин то бензиним тамом шуда ман гап мезанам дӯстои азиз барои ҳамин хафа нашавед ман. Так гулҷаҳон шудам мега шавен апаҷон. Зинда бошед дӯстои азиз, зинда бошен. барои ҳамин чиз вақте ки барои фоидаи мо барои зарари мо нестай чуа мо намехезем дастгирӣ намекунем. ҳатто ҳамун лайкам намонен дуроен мисол обунарам нашавен дуроен шумо ҳамуҷода мисол иштирок кунен як чи барои хитон меомӯзем бародарои азиз ку бисёр хуб бисёр олӣ мешавад. хай шояд мисол олмон мери шояд мисол ягон шаҳри дига мери я здрасти дастбиданро ёд мегирифтаги сиёхӣ ҳадди аққал ина ҳози мисол як забони русӣ не мисол Россия мебиёи бародарои азиз як хелшон 10 сол шуда кор мекунанд дар Россия намедонанд забони русиро ҳами бояд дашнома медонанд чи дашном кардана метонанд бародаро бахшиши зиёд некем ина ман мегум ҳатто мисол чирам боша ёбтувайма ту иди нахую туда судаша метонанд иноро метонанд баръакс дига суханора гуфта наметонанд. вақте ки чизе ба зараршона иноро ёд мегиранд ино сраза ино да доноанда ин ҳада да калашон мешина вақте ки як чизе дар фоидашонай дар зараршон нестай намедуроянд хели кӯшиш намекунанд бародарои азиз. барои ҳамин мо бояд кӯшиш кунем забономӯзӣ мегӯянд ку забондонӣ ҷаҳондонӣ. ин зиндагӣ ҳамин хела зиндагӣ оинаро муҳтоҷи хокистар кунад. меша мавриде ки Россияш барҳам мехӯра як шаҳри дигаш мери шаҳри Қатар мери Арабистон мери гӯем бо як шаҳри дигаш мисол Монголия мери ёки Америка мери ин забономӯзӣ бисёр хуб ҳама иҷода ба кор мера барои ҳамин мегӯянд ку забондонӣ ҷаҳондонӣ. хай хулоса инем хеле дӯстои азиз ташаккури зиёд бародар Баҳодур ТВ. так зинда бошен. гуфти хоҳар ҳоли Дина бисёр буд дигар рӯзҳо ман Дина дарк кардам гуфтам ки мисол ин гуна эфирода ҳазорҳо нафар бояд бошанд ин гуна барномаҳода лекин баръакс кам аст бисёр кам аст. ман бо гуфтаистам ки вақте ки наворҳои дашному ягон баҳси бефоида рафтесай ёки конкурс ина боз заводӣ шуд дӯстои азиз ина конкурс рафтесай унҷода ҳазорҳо нафар иштирок доранд баръакс чизе ки мо да манфиат мебиёра фоида мебиёра дар зиндагии мо дар корияй мо аз ин чизо бехабарем дӯстои азиз. мо фақат ҳақорати дашному ҳамин конкурси ҳаромо инем хеле корора нағз мебинем чизе ки бар залали моай шайтон моро ҳала мекунад ки ҳамуҷо равем ҳавае дастгирӣ кунем аиҷа баръакс чизе ки бар фоидаи моай мо намехезем намебиёем. бале дуруст гуфтен ҳунар бародар зинда бошед қиссаҳои исломӣ саломат бошен. так агар касе бовар надорад ин бегоҳ соати 8 бо вақти Москав эфир доранд дунёи забонҳо. бале ман аллакай уже гӯем расписани эфиркунишона иншоаллоҳ чӣ кардагием гирифтагием уже медонам кадом рӯзҳо кадом соатҳо ҳамаша уже дар калам гирифтагием иншоаллоҳ мерем. ман бахшиши зиёд дунёи забонҳо ки устоди азиз ман шуморо бисёр дар эфирҳои апаи Шаҳлои Наҷмиддин медидам. Наҷмиддин ман ҳамин эфири апада дида будам ҳамаҷода мана тавсия дода буданд ки обуна шав бахшиши зиёд ман обуна
ман гумон кардам, ки ман канали шуморо обуна шудагиам, лекин баръакс ман обуна шудагӣ набудам дар канали шумо. баъд ҳамин дирӯз нависондум, ҳамин англисӣ қати нависондум номи каналтона, яке буромад каналтона. Ин хел ман гуфтам уведомление мебиё эфир мекунед, ки уведомление наомад. Ман подписатсия кардагӣ набудам устоди азиз. хулоса подписатсия кардам дирӯз, ба эфиртон дуромадам. Так, акаи Баҳодур гуфтаа, ки админ брат ай чой бизан. чӣ хелӣ як чой бизан, ина як чой занам, боз заводид мешунам. ҳеҷ гап надорад. бале, апаи Шаҳло беҳтарин ҳастанд. хела дастгирӣ кардааст. бале, ман эфирои ҳамин пахши мустақими апаи Шаҳло бисёр медаромадам. бисёр моро дастгирӣ кардагиай, бисёр камбудиҳои каналомро мисол фаҳмондагиай. зиндаву саломат боша. лекин ман бисёр миннатдории худма ҳаматон дӯстои азиз баён мекунем, ки ҳамин қадар дастгириҳо мекунед, ҳамин қадар эфирои мо мебиёед. дӯстои азиз, мо миннатдорем. так, хайна далши мехонем аку дӯстои азиз комментариётона. бардораи азиз, ина чизои муфид силкаи канал мондагиай. силкаи канали як нуқта бас аст мондагиай. ба фикрам ҳамин силкада дуроен дастгирӣ кунед. ина Гулҷаҳон Шарипова силкаи канал мондагиай, дуроен дастгирӣ кунед дӯстони азиз. чизои муфид, чой марҳамат кунед. ина чои тарбуз буда марҳамат. ҳама каса ба хонаи чизои муфид. так, далши майли панотон бар худо ҳама каса. майли зинда боши акаи Баҳодур. худованд барори кору тияҳу умри дарозу тияҳу ризқи фарозу тияҳу ҳамеша сарбаланд боши дӯсти азиз. акаи азиз зинда боши. хушомадӣ акаҷон. ман бовар кунед, ҳамин насиҳати падару модарам як тарафеста. ман ҳамин хурдимда бисёр ҳамин нозикиҳои зиндагиро бобом, худо раҳмату мағфираташ куна, ҳамин хел бобои хушсухан буд, ки ҳамин ҳарди бобоам гӯем, худо раҳматшон куна, бисёр одамои хушсухан буданд. ҳамин насиҳату мисол аҳамият медодум. ман валлоҳи қасам ҳамин то худма шинохтанаку ман намедонистум, ки расулуллоҳ муҳаммад, ман гумон мекардам, ки имоми аъзам мегуфтанд ку раҳматуллоҳи алайҳ. ман гумон мекардам, ки ҳамин паёнбармонад. ман намедонистум, ки паёнбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дига ҳаю, имоми аъзам дига ҳай. ман да ҳамин худо раҳмат куна бобома, ҳамин бобом, ман хурд будум, ҳамин бобом ман да фаҳмондагиай гуфтагиай, ки кадомиш кияю кадомиш кияй. бардори азиз, ҳамин як насиҳатҳо мекард, дар ҷиҳати зиндагӣ мефаҳмонд. худо раҳмату мағфираташ куна. лекин ман то ҳозир дар калам ҳастай. хурд будум, лекин дар калам ҳастай. ҳамин чизе ки ҳамин сарам гузаштагиай, ман калам ҳамин хеле ҳастай, ки ман қафо матад карда ҳамаша ба хиёл овара метунам. лекин баъзе бардора мегӯянд, ки шумо ҷин дорен. охи ин баръакс аку ҳамин қадар хондагиан, ҳамин нафари ҷиндор мехонанд. мисол маълум ай, ки мисол ҷин дора ё ки ягон аҷинаварай маълум ай. лекин баръакс ай дӯстои азиз. хай майнаи сари ҳар одам ҳар хел аст дӯстои азиз. устод ин ҳамихелиш ҳаста. ин мисол шумо устоден, ҳамихелиш ҳаста. метонед ин шумо мисол чизе ки аз сартон гузаштагиа қафо матад карда метонед, ба хиёл овара метонед. ҳози муфид канали як нуқта бас аст да ҳастем. так, рӯзи душанбе забони англисӣ, сешанбе забони туркӣ, чоршанбе забони русӣ, панҷшанбе забони англисӣ, ҷумъа забони туркӣ,
шанбе забони русӣ, якшанбе саволу ҷавоб. Зинда бошӣ бародари азиз. Навомӯзон. Так, чизои муфид нависонда. Так, апаи фю машааллоҳ, беҳтарин. Аллоҳ таоло аз шумо розӣ бошад, беҳтарин инсон ҳастед. Так, ташаккури зиёд хоҳар фю. Так, устод раҳмат ки ҳастен. Так, қиссаҳои исломӣ силкаи канал мондаги дуроен бародари азиз дастгириш кинен. 7 нафарен дар эфир. Так, далши Гулҷаҳон, дунёи забонҳо тарафҳои мо ба ҳам меҳмон шавед. Дунёи забонҳо Гулҷаҳон гуфтесае ки устоди азиз шуморо тарафҳои мо меҳмон шавед мегӯяд. Так, далши мерем. Аллоҳи меҳрабон аз ҳаматон розӣ бошад. Бале, бародар аку ҳамаашро ба ёд оварда наметавонем, аммо баъзе шояд дар ёд оварем. Бале, не, ман аку чӣ хел гумта айми то вақте ки худма мешиносам, мисол то вақте ки мисол ба хиёлам ҳастай, мисол ман гӯем ҳавоира ина мисол як чира мегӯянд мандам, як чира ба хиёлам мебиёранд, мегӯянд ба хиёлат ҳастай. Баъд ман мисол фикр мекунам, мегӯям бесте фикр кунам, ман қафо гӯем тад мекунам, ҳамон вақтора фикр мекунам, баъд дар фикр мебиёяд. Баъд ин хеле устод ман калам мехелае ки вақте ки мисол ман як ҷода кор кардесам, ина фарз кардем кор кардесам, мана соҳиби хона мегӯям ки материалҳоро навис, мо да чӣ дар корай. Ё ки ина мисол разведкора мо ҳамаша кардагием, разведкора мо бояд часпонем, не ки ман дар асл магазин рафтем, ман разведкора ҳисоб накардам ки чанд дона разведкай. Ман дар ҳамон магазин мисол обратно мотаться карда омадан мисол хеле вақт мегузарам. Дар ҳамон магазинам ба ҳамон каллаи худам мисол ҳамон квартира медурам, ҳамаша ҳисоб мекунам, мехарем, мебиёрем. Соҳиби хона ҳайрон меша, мега ту чӣ хел ҳисоб кардӣ? Мегӯям ҳамаша точно харидем. Ту чӣ хел мега ҳисоб кардӣ? Мегӯям охира намехел. ҳозир мегӯям ҳисоб мекунам. Ина хеле устоди азиз, ҳамин хел уже аллакай ман як 5 сол шуд, 6 сол шуд, ҳамин даже барвақт гӯем ҳамин аввал ҳамин солҳои студентӣ ман ҳамин хелам. ҳамин хел дар калам мондагия, мисол ҳамин чизое ки мисол фаромӯш шудагия, не ки бод мисол ба хиёлам мебиёрам, бо гӯем дар калам мебиёям. барои ҳамин дар дарсҳо иштирок карда истодаам, кам кам ёд гирифтам. Так, зинда бошен. зур беҳтарин шумо агар забон омӯзед, шояд дар як сол 2-3 забона ёд гирем. Бале, ман устоди азиз вақте хурд будум, мактаб оли мактабхон набудум, солҳои ҷанги шаҳрвандӣ буд хумондакун. Ман сабақ мегирифтам, ака алҳамдулиллоҳ хай то ҳафтаяка гӯем равонакӣ хондагием. Ҳамин мисол китоби ҳамин Қуръона хондагием. Мисол ай қоида то ҳафтаяка хондагием, мисол Қуръона хича равонакӣ кам хондагием то сураи Ёсина. Баъд карочи хурд будум, устодам мисол манда дарс медод. Ман аз хонаи мо то мисол то хонаи устода вақте дарсгирӣ мерафтем, ҳамин фарз кардем 300 метри туғрияй. аз ҳамин ҷо мисол сабақа медодак, ман то хона омадан аллакай аз зиёд чӣ мекардам, бо гашта мерафтам. Устод мо бовар кунед, устодам безор шудагӣ дар ман хурд будум, не ки мегӯ безор карем, мегӯ ҳама хеле чиз. Бас сабақа 3-4 сабақа медод.
бо ин кара се чор мисол гӯем мавзӯда мисол медод, мегуфт ана инш азиёт кун. бо меомадум бо ҳамихел бо азиётш мекардум, бо мерафтум 3 дафъ 4 дафъ мерафтум ҳамихеле. агар ба ӯ шаст, ба ӯ вақте ки мо шанс доштем, агар мехондем, алҳамдулиллоҳ, дар номи аллоҳ мурум, шояд мисол қуръон аз худ мекардем, мумкин қории қуръон мешудем, лекин баръакс афсус мехӯрем ки нахондум, далши мисол нахондум. лекин хай алҳамдулиллоҳ, худоро шукр мекунем ки дар ҳаққи устодум дуогӯем ҳамавақт ки ҳами хондани қуръона мо да ёд додагия. мисол вақте ки дар мактаб мехондем забони форсӣ, дар забони форсӣ хондан, гӯем хондан мисол ҳами равонакӣ хондану навиштанаш аъло будем. бисёр устодмон, ҳами устоде ки дарс медодагмона забони форсӣ, аллакай ҳам вақти экзамино мешуд, ҳатто дар экзамин раҳмон намедод, мегуфта ки рав баҳои шумо мондагия карочи. ман фақат аз ҳами фанни химия, математика, физикарам гӯем меша, ҳами се фан сус будум, бисёр сус будум. забони адабиёту дигарошда, забони адабиётда хуб будум, дига фанҳошда хуб будум, устоди азиз. инами хел афсус ки инам акуд образованием устоди азиз чияй медбуратай медучилиши ҳами шаҳри ваҳдата хондагим 4 сол хондум. мисол хай образование дорем, метонем гӯем кор карда, первый помощь оказать карда метонем, мисол укол кардана, мисол чакчак мондани дига короя, мисол медбурати чӣ коре ки мисол дар мо омӯхтагиан, ҳами корро алак метонем. хостем ки мединститут дохил шавем. барои як дохил шудани мединститут хай ҳозир мебинен, фақат ҳозир дониш, агар мисол дониш талаб кунанд, бисёр кадрои мо бисёр кадри хуб мешаванд. лекин ҳастай мисол мавридое ки дониш талаб намекунанд, фақат пул. ба пул кадр тайёр намеша охӯ. баръакс барои ҳамин нашудия нахостум хонум. $13,000 фақат барои дохил шудан буд, лекин нахондем. ина омадем, ҳозир баъзе вақтҳо меша модарам занг мезана, мега бачам барои фалон дард мисол кадом дору дар корай, аку дига ҳамаша кала буромада. вақте ки мисол ҳамаша фаромӯш карди, уже хондагӣ ки боши дальше продолжать кардан гири, бо калат компютер меша, бо хуб меша. лекин баръакс дига ҳозир модарам мегӯм ки хай модарҷон, мана гӯ ки дар як хона чалинча шпаклёвка мера, ман дига гаптон занам аку. дига ака ҳамаша фаромӯш шудан мегира. барои ҳамин шанс ҳастай, всегда мисол сдаваться накунен, хонен, бисёр хуб аст. пока оиладор шудагӣ набошӣ, хони бисёр хуб аст, бисёр беҳтарин аст. лекин вақте ки нахондӣ ба пушаймон мешӣ. ҳолиам мо да вақт ҳастай, ҳолиам метонем илмомӯзӣ кунем, ҳолиам вақт ҳастай. мо да иншоаллоҳ кӯшиш мекунем боз ягон забонам омӯзем аз устоди азиз, бо бисёр хуб мешавад. ман фақат иштирок карданда успет намекунам. ман аз соати 22:00 ин тараф карочи бекор мешавам. мехоҳам иштирок кунам, так, лекин афсус то кӯдакоро хол мекунам ки аллакай карочи барнома ба итмом мерасад. дирӯз барномаи устодмон то соати 11 буд. барномаи устодмон то соати 11 буд, агар хато накунам, то соати 11. даже ҳатто гузашта соати 11 баъд хомӯш кардан эфира. дудаҷон камтар нотобам. так, бале, админи канал камтар саломатиш хуб нестай. бардорои азиз, акои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, камтар нотоб аст. барои ҳамин
наметонам мисол бисёри гапотонда мисол ҷавоб дода. Так что бо хафа нашавед. баъзе не ман миллион комментариятонро ирӯз пропускат кардам. 23 нафар даромада будааст ирӯз дар эфир. Зинда бошен. 1 соату 15 минут шудай мо гап задастем, дӯстои азиз. қиссаҳои исломӣ шумо такроршо тамошо кунед, набоша гуфта чизои муфид. инам хеле дӯстои азиз, инам хеле корбори зиндагӣ. устоди азиз рафтен ё ки ҳаминҷаден? мегӯянд ку ҳар ки беустод кард оғози кор, кору бори ӯ надорад эътибор. беустод ки кору борта начинад ки кардӣ, кору борт каҷалаву ялава мешавад. барои ҳамин устод ҳамеша лозим аст. беустод намешавад, бародари азиз. хишти аввал мегӯянд ку хишти аввал гардиҳад меъмор каҷ, то ба охир меравад девор каҷ. вақте ки мисол мо дӯстои азиз фарзанддор мешем, агар моон тарбияи хуб аз падару модармон гирифтагӣ бошем, вақте ки хишти аввал мо мисол падару модармон тарбияи хуб ки додагиай, мо фарзанддор ки шудем, фарзандомонам ҳамин гуна бояд тарбияи хуб диҳем ки то ба охир. вақте ки мисол агар ман мисол тарбияи падару модарам намедидим, тарбияи устодора намедидим, мисол идам ирӯз мехестим ягон кори дигара мисол шуруъ мекардам. баръакс буд. некем вақте ки хишти аввал гардиҳад меъмор каҷ, мисол хишти аввал вақте ки падару модар ки насиҳат кард, баъд дигар мисол ақидаи ҳамун фарзанд, фикри ҳамун фарзанд дига мешавад. як чиро меомӯзад. аз қафои як ҳунар мешавад, аз қафои як пешравӣ мешавад ки як чи омӯзум, як пешравӣ кунам. барои мисол фоидаи худам, ба зарари худат не. мисол дар ин дами рӯз баръакс мекунанд баъзе бародарои мо. баръакс фарзандаш дар параш эстодагиай, дар бараш эстодагиай, конкурс кардестаю, фиреб кардестай, бародар ҳазорҳо нафара ба роҳи фасод бурдестай. ин фикра намекунад ки пага фарзандаш дар бараш эстодагиай, боз фарзандаш дар бараш эстодагиай, бар зами ин дар ҳамин пахши мустақим дар бараш эстодагиай, зани як нафари дигара дашном мекунад, хоҳари як нафари дигара дашном мекунад дар ҳамин пахши мустақим. ина куҷо мо пеш равем, бародарои азиз, ина устоди азиз, ина шумо худтон ақида кунед, куҷо мо пеш равем? ҳамин пешравиай. вақте ки дар пеши фарзанд мо як нафара дашном мекунем ё ки як нафара барои фиреб даъват мекунем, ҳамин пешравиай. моро мегӯянд ки шумо бахилӣ мекунед, намемонед мо пеш равем. дар ҳамин пешравӣ, инам пешравие ки ҳамин конкурскуно мекунанд, ё ки як нафари ҷаллоби ҳаромхӯр мисол як фиребкунида роҳи хайра мега чӣ кардесам, рӯша сиёҳ мекуна, як картаи худша мемона, ягон сумчи дар ҳамун мисол одами гӯем одами зарурманда ки видеоша мондаги ягон сум дар ҳавай наметиҳу, бар чӣ худаш бар нафъи худаш кор мекуна. ман дар ҳамин хели пешравӣ, бародарои азиз, ҳамин хели пешравӣ бошам. ман дар ҳамин хели пешравӣ дар наворон гуфта будам ки ҳамин хели пешравӣ да ман туф кардам. ҳамин хели пешравӣ шумо да ҳамин пешравӣ шуд ки ҳазорҳо нафара мо фиреб кунем. ҳазорҳо нафар иҷо ба як рӯзи умед, ба як ёфтани луқмаи нон омадагианд, аммо баръакс мекунем, мехезем якдигармонро фиреб мекунем. тоҷик куҷо пеш мерад, дӯстои азиз? тоҷик куҷо пеш мерад? тоҷик худаш парчин кардесай. як аз қанат мебурора,
راست میبیان پرچین میکنن یکدیگرشون، نمیمونن که یکدیگرشون کم ترقی قنات برورا پرونچیک شو یک بهبودی در زندگیش کنن. خودشون فریب کرده گشتین. ای پسرید نکش سر کردگی تا دیگر شد. یک از نمی بیاره کار میفرمونشه در غریبی یا که پولش یکم گرام نمیتیشه فریب میکنه یکم سو میگریزه میره یا که از همون پولی که دگوار کردگن ای هوای پلاوینش میتیه و پلاوینش نه یا که میگه که صاحب خونه پول ندو صاحب خونه کار قبول نکرد. اینه خیلی حرامخوره بسیار نخواه دوستای عزیز. کجا ما پیش رویم، کجا ما اویلومونه مثال خرونیم پشونیم، با چی خرونیم پشونیم، چی خیلی خرونیم پشونیم وقتی که ما یکدیگر مونه خودمونه فریب میکنیم دوستای عزیز. چی خیلی پیش رویم. این هم خیلی دوستای عزیز زنده و سلامت باشین، سربلند باشین. یک دعای خیر همه تون دمیتیم دوستای عزیز. افیر پخش مستقیم ما هم قد میکنم انشاءالله با بیگاه در کانال هنر و طبیعت. اگر مثال اختیاری اگر مثال مشکل نباشد تونین در این انشاءالله ما ششلیک موهیگی میکنیم این بیگاه در این انشاءالله صحبت با دوامش در اوجه میشود. برادرای عزیز خداوند همتون نفرایی که در کدام گوشه دنیا هستین کار و فعالیت میکنین خداوند عمره که درازتون تیه و رزق فرازتون تیه و کاراتون با برار گردانه و هر جو سفر میکنه برادرای عزیز سفر سفیدتون تیه سفر بیخطرتون تیه هر کار میکنه کاراتون فقط با موفقیت و با برار باشه دوستای عزیز. کوشش کنیم که یک نویگری کنیم که فقط با جامعه ما ضرر نبیاره، فقط با جامعه ما یک فایده رسه، نسل نورس ما یک پیشروی کنه، نسل نورس ما پگه ما را خیزن گوان که فلانی یک پیشروی کردگی بود برای ما، فلانی در رحمت که یک پیشروی کرد. خدا همتون نگهبان باشه دوستای عزیز، همیشه سرسبز و سربلند باشه دوستای عزیز، همیشه زنده و سلامت باشین. پدر و مادر را حرمت کنین دوستان عزیز. همین حرمت پدر و مادر یکم همین آدم با سواد میکنه. حرمت پدر و مادر و حرمت یک شخص کلان آدم ای همین جهت با سواد میشه. وقتی که یک کس حرمت نکرد هیچ وقت وای با سواد نمیشه، وای پیشروی کردن نمیتونه. برای همین یکم حرمت پدر و مادر تونه کنید دوستای عزیز. با یاد الله باشین، دعاگوی یکدیگر باشه دوستای عزیز. همیشه سربلند باشین و همیشه خانه آباد باشه دوستای عزیز. خدا رحمت. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی، خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی که تو قادرترین قادرانی در نگهبانی. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن، نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن که هر وقت تو خواهی این جماعت را شفاعت کن. آمین. الله اکبر. برادرای عزیز خدا حافظ، خدا یار و مددگارتان بود. زنده و سلامت باشین. انشاءالله با افیرای آینده در بابا میخریم. خدا خواسته باشد در امان الله باشین.